бо мақсади фарогирии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба иммунизатсия зидди бемории фарогири коронавируси COVID-19 иқдомоти амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. Ҳамин аст ки иловатан шаби 5 декабри соли равон бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар чорчӯбаи лоиҳаи грантии Бонки Осиёии рушд ва бо мусоидати механизми COVAX 546 000 воя ваксинаи Коронавак ва дар доираи барномаи тақсимоти одилонаи вояҳои ваксинаҳои зидди COVID-19 ҳамчун кӯмаки башардӯстона аз ҷониби кишварҳои Маҷористон 150 000 воя ваксинаи AstraZeneca, Австрия 50 000 воя ваксинаи AstraZeneca, Хорватия 122 000 воя ваксинаи Модерна ва дар маҷмӯъ 868 000 вояҳои ваксинаҳои зидди сирояти коронавируси нави COVID-19 тавассути хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид вориди Тоҷикистон гардиданд. از ساکنان شرفمند کشور احترامانه خواهش کرده می شود که به مؤسسه‌های طبی جای استقامت خود مراجعت کنند و از این واکسینه ها بگیرند. تنها واکسینه می تواند که ما را از عاقبت های ناخوش این بیماری یعنی بیماری کرونا ویروس امن نگاه دارد. дар маросими қабули вояҳои ваксинаҳои мазкур дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон, консули Маҷористон дар Тоҷикистон, Бонки Осиёии рушд ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. Тавре зикр гардид, ворид гардидани вояҳои ваксинаҳои мазкур баҳри боз ҳам ҷоноб намудани маъракаи иммунизатсия бар зидди сирояти COVID-19 дар миёни сокинони кишвар мусоидат хоҳад намуд. Бояд гуфт ки аз оғози маъракаи иммунизатсия бар зидди сирояти COVID-19 то ба имрӯз дар ҳудуди кишвар 3 118 210 нафар ё 53.5% бо вояи якум, бо вояи дуюм 2 641 449 нафар ё 45.3% ба ваксинасия зидди сирояти мазкур фаро гирифта шуданд. Маврид ба зикр аст ки то ба имрӯз ба Тоҷикистон 7 705 200 воя ваксинаи зидди бемории COVID-19 ворид гардидааст. Таҷрибаи ҷаҳонӣ собит намуд ки гузаштан аз ваксинасия зидди дилхоҳ беморӣ заминаи эмин мондан аз гирифторӣ ба маризиҳо буда. ба иқрори мутахассисони соҳа дар шароити идома доштани муборизоти ҷомеаи башарӣ бо бемории коронавирус ягона роҳи решакан намудани он гирифтани ваксина мебошад. Бинобар ин аз сокинони мамлакат даъват ба амал оварда мешавад ки дар ҳифозати сиҳатии худ бетараф набошанд.